абдунаим маҳкамови 42 сола сокини шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара ки қаблан 5 маротиба барои дуздӣ суд шудааст ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз кажрафториашро такрор намуд. ӯ ин навбат дар ҳудуди шаҳри Конибодом ба 33 манзили иstiqomатӣ ворид гардида ба тасарруфи пул ва тилловорӣ даст зад. натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодомро дар муайян намудани шахсияти дузди моҳир муваффақ гардонид. давоми як моҳи охир нафари дар дуздиҳо гумонбар Маҳкамов Абдунаим Раҳмонович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти шӯроби шаҳри Исфара дар ҳудуди 4 ҷамоати деҳоти шаҳри Конибодом Эргаш Шарипов, Лоҳутӣ, Пулотон ва Ортиқов ғайриқонунӣ ба 33 манзили иstiqоматӣ ворид гардида дуздӣ содир намудааст. он манзилҳои ҳадафи дуздӣ қарор мегирифт ки соҳибхонаҳо муваққатан берун аз ҷои зист қарор доштанд. дузди кордони гузаро Абдунаим Маҳкамов ки давоми солҳои 2003, 2006, 2009, 2017 ва 2019 бо ҳамин ҷурм суд шудааст. ин навбат низ дуздиро ҳамчун касб интихоб намуда дар ҳолати рецидиви махсусан хавфнок бо ҳар роҳу восита тавассути девор, тире за ё аз болои дарвоза гузашта аз ҳуҷраҳо пулу тилловорӣ ва дигар молу ашёи арзишмандро тасарруф мекард. дуздиҳо дар манзилҳои иstiqоматӣ пайи ҳам содир шуда дар баробари ҷабрдидагон мақомоти милитсияро ба ташвиш андохт. гумонбаршаванда услуби ба худ хос дошта шабона манзилҳоеро интихоб мекард ки чароғи хомӯш ва дарвозаҳои қулф карда доштанд. аз ҳисоби маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба даст омада гумонбаршуда дар шаҳри Хуҷанд манзили иstiqоматиеро ба иҷора гирифта ба дилхушӣ ва истироҳат машғул шудааст. аммо ин дилхушиҳо дер давом накард. ӯ дастгир ва зиндагии муфтхорона хотима ёфт. нисбати Абдунаим Маҳкамов бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори шашум мебошад.